салом алейкум бародаро 10 та телефонои зур гирифтагим 2020 бачаҳо дар бурашон гам мезанам бачаҳо лайкора бизанед видеои нав мекунем шумо намия бачаҳо шумо телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам бачаҳо вилояти Хатлон доставка бесплатная кадоми мақсад бигирад шамбесити карта дорем вилояти Хатлон доставка бесплатная шумо шот апартон телефон доставка мекунем бачаҳо шумо телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам хелиам мекунем бачаҳо шумо телефон тен болоштунтен алиш мекунем метам туна ина бачаҳо Redmi 9S гуфтадам дар камтар Redmi 9S нархиш 1000 сомон аст неш Redmi Note 8 Pro Note 8 Pro 1500 сомон аст неш Redmi 9 1100 сомон аст неш Honor 50 Lite иш Honor 50 Lite нархиш 2500 сомон аст неш Redmi 11 Lite нархиш 3000 сомон аст ина шумо телефон биёрем болоштунтен я бор дига мегум телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам туна неш Redmi Note 10 Pro нархиш 2400 сомон аст Note 10 Pro ҳама чӣ дорад ин телефоно бачаҳо ҳамашон документалиян коробка зарраник дорад ҳамашон коробка зарраникошон ҳастанд упаковка кардагӣ метам туна магазин аст шаҳри Бохтар телефонбозори кӯчаи Баҳор бачаҳо иҷа ҳар рӯз бачаҳо бозор аст ина иш Samsung Galaxy A22 нархиш 1700 сомон аст неш Samsung Galaxy A52 нархиш 2800 сомон аст неш бо A52 кабут аст ишам 2700 2800 сомон аст бо дорум ина иш Samsung Galaxy A01 арзон гуфтадан A01 нархиш 600 сомон аст ина иш S22 бачаҳо нархиш 900 сомон аст DMSO тайгиялш қимат аст неш A8 нархиш 1100 сомон аст неш Nokia 64 нархиш 1300 сомон аст неш Honor PCI Honor хуяве 50 Lite нархиш 800 сомон аст бо арзон мешавад шумо телефон биёрем болоштунтен хелиам мекунем неш Samsung Galaxy A22 нархиш 2000 сомон аст шумо телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам бача тоҷик боши лайк абза бачана тас лайк абза ки видеомо панҷ шава видеои нав мекунам неш Samsung Galaxy A02 Samsung Galaxy A02 нархиш 900 сомон аст бачаҳо неш Samsung Galaxy S9 нархиш 1700 сомон аст неш Samsung Galaxy A6 Plus нархиш 1100 сомон аст неш Samsung Galaxy A72 3000 сомон аст ина бачаҳо тамошо кунед лайкора бизанед фақат неш Samsung Galaxy A10 650 сомон аст неш Redmi Note 8 1300 сомон аст ҳамаё бачаҳо документ доранд шумо телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам вилояти Хатлон доставка бесплатная iPhone 6 7 8 9 10 11 12 iPhone ам дорем не iPhone 7 256 гиг бо арзон мешавад бачаҳо неш X9 1900 сомон аст бачаҳо ина тамошо кунед бачаҳо модель телефоно ҳастанд лайкора бизанед видеои нав мекунем бачаҳо шумо дам бия натарсем бача тоҷик боши лайк абза комментария ки чӣ модель лайкора да комментария бинасем видеои нав мекунем шумо дам бия неш S21 Plus нархиш 6500 сомон аст неш Samsung Galaxy A02 нархиш 1000 сомон аст бача тоҷик боши лайк абза натарсина видеои ҳамаи модель телефони гуфтаитона да комментария каисем шумо телефон биёрем болоштунтен алиш ҳам мекунем метам туна бачаҳо хелиам мешава ина бачаҳо модель телефоно ҳастанд хеле гап задем кадоми мақсад телефон миёра болоштун мета алиш мекуна хелиам мешава неш Redmi Note 11S модели 2022 2000 сомон аст ина бачаҳо неш Redmi Note 11 Pro 128 гиг ба 8 бачаҳо нархиш 2600 сомон аст шумо телефон биёрем болоштунтен алиш мекунем метам бачаҳо тоҷик боши лайк биза бача натас биза лайк неш Samsung Galaxy M12 нархиш 1400 сомон аст бо арзон мешавад бачаҳо наваи модель телефоно ҳастанд хеле гап задем чақчақ кардем шӯхӣ кардем бачаҳо кадоми мақсад намедонад шаҳри Бохтар телефонбозори кӯчаи Баҳор дар паноҳи худо бошед бачаҳо